Омада бас, омада бас. Ҳа. Майли, ҳозир. Ҳа, ҳа, палвон. Ҳа. Yakka qilib taylaysan, ko'rsatib taylaysan. Mehmon ba. Yordam kun, yordam kun, yordam kun. Yakka qilib nishon doda parto. Ha! Ha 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 ha. Ha! Absalom! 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 Tayla, tayla! Tayla! Halol! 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 Absalom palvon аз ноҳияи Ургут, аз қишлоқи Камангарон бо аспи ки? Абсалом бо аспи муқим миллионер партофтанд. Марҳабат, палвон, мана приз. Топсам оласан. Ҳа? Не, намегирам, намегирам. Ҳама ҷо гиракчи, якча гиракчи. Öberson! Öberson! خنده تخور خواهیر شده که به بخواهیر کایر شده که به بخواهیر. ابسلام از ناحیه ارگوت، از دهی کمانگران یک اسب گرفتن. آشد شود، آشد شود. ای خنده تخور، آشد شود، آشد شود. ای حالا بشن بشن، ای ای بشن بشن بشن، پرو نکن. اینه خودمون اسب از نام ایگم پسر اسرائیل یک اسب، یک اسب ابسلام پلوان گرفتن. قد تخور اسب، اسب مقیم میلیونر از دهی ماهیان. اسب از نام اسرائیل پسر ایگم بود. ابسلام پلوان با اسب مقیم میلیونر از دهه ماهیان گرفتن. آشد شود ابسلام، آشد شود، آشد شود. ابسلام، ابسلام نزد مرحبا، نزد مرحبا بخگی. نه خبری کم نی. Burada parto, burada parto. Burada parto, iş dakika burada parto گرید. انا خدا دادگی و با خدا داد، خدا بشکر، خدا بشکر. مانا ما خدا بشکر دلمو سفید. اول خدا، آخر خدا. من این آفتاب Меҳмона ба номи Худо ҳурмат мекунем, Худо хоҳад. Иззати меҳмона медорем. Қандата хӯр, Абсалом. Ошад шавад. Ошад шавад. Ҳашти дига полу шудааст монд. Ҳашти дига полу шудааст монд. Ҳозира аспе ки дар получудис биромад, аз номи Исроили писари Игам тоя Усмон паҳлавон аз ҷумҳурии Абсалом ми? Абсалом паҳлавон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон получудиса қабул карданд. Ошишон шавад. Мана ҳашти дига приз аст. Ғайрат кунед, паҳлавоно. Вай пулаш калон, ман ҳамин омда мегирам. Майдиш 300 сомон, як буз ҳар хел. Бахташа мебинад. А як какара, як какара нишон дода парто. Ҳа, дар майдон Афросиёб паҳлвон ҳунарнамоӣ дорад. Ҳа, қандата хӯр, як какара парто, як какара парто, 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 ҳалол, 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 қандата хӯр. Асп аспи Абдуҷаббор Рӯҳулов бо номи Бандит Афросиёб партом партом. Афросиёб, марҳабо, марҳабо, полу чудес. Топсанг оласан. Топсан. Афросиёб палвон бо аспи Абдуҷаббор Рӯҳулов бо номи Бандит ду бузғола гирифтанд. Ду бузғола. Як қӯш бузғола. Марҳабат. Ҳозира получудисе ки Афросиёб гирифтанд, аз номи писарои Асади Суюн Алишеру Шералӣ як ҷуфт буз, дута буз ситон. Шашта дига монд? Шашта дига монд. Ҳа, ҳафта. Ҳа, ҳаракат кунед, оя ҳафт призи дига ҳаст. Э, бародаро, сар илтимос, Шароф, ақиби ситон аз шумо ёд дидам би. Илтимос, бародаро. Илтимос, сар хитар истод, тамошо хушрӯ шуд. Тарафи рост. Меҳмоно, пиёдаҳо, илтимос, илтимос, хоҳедон ки ҳама бозӣ хушрӯ гузарад, ҳама бозӣ ба зеб гузарад, иззатулло дордон ҳама мепартем бозӣ, дуюм така мепартем. Дуюм така мепартем. Алишер боши найкара биё. Алишер, Алишер таки дуюма парто. Мама. Ya nur ya nur. Алишер таки дуюма парто. Асоси ҳақиқатда olmaz. Hiç nigi tuttu ondan hiç nigi tuttu. Дар майдон ду приз, ду приз дар майдон. Ama John bitte işlem. Э, дур набар, Алишер, э, чом рехта дур бурда. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Мавло палвон аз деҳи Фароб, асп аспи асп аспи Шокир аз деҳи Боғиён. Солиме ки ҳозир Павлон Павлон партан як буз аз номи Исрофил Павлон. Номи асп Чёрная акула аз деҳи Моғён. Дамир буни? Солими пасам буд. Ҳозир пай. Ки Мара дари дари ба. Мали ма як ба чун доктор. Алишер, рост ҳай мобайл бурда партон. Пас ба набар ихтирам. Эршан приз. Эршан приз. Мана призи панҷум рафт. Призи панҷум рафт, ҳам панҷта. Замина будагиҳо панҷта дига солим дар назди мо. Ҳа! Ҳа! Ана! Ҳа! Асп, аспи Ҳоҷи Маҳкамбой бо номи Ракетаи ёрӣ Исмат Палвон партофт. Марҳамат, бе солими таги. Задаги ба хафа нашав ва айби худаш. Айби худаш, айби он кас нест. Пиёда худша эҳтиёт кард, як тарафи зонаш накун. Як хоҳаш гирад, гирад. Марҳамат, кадомшо гиред? Той монда рафт, той гов рафт. Той хӯрои говхӯро гирифтам. Ин инам хелам ба аз ҷинси ҳамун говхӯро, тойхӯро будааст. Солими ҳозира партофтаги Исмат Палвон 700 сомоне. 700 сомоне. Мана марҳамат, бира пул дига. Аз номи Диловар Рамзиёр 700 сомоне. Ҳозира призе ки Исмат Паҳлавон овард аз номи писарои Дониёр, Рамзиёр, Диловар 700 сомония гирифт, ҳамсояи худам. Асп, аспи Ҳоҷи Маҳкамбой Ракетаи ёрӣ 700 сомона Исмат Палвон партофт. 6 сомон аз номи Исмат Паҳлавон дамазга шуд. Киси бобото мешудед. Ҳайгид, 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 истаграгид, истаграгид, бурда партагид. Бозӣ хушрӯ рафтан, фақат пеши пиёда бина партагид. Алишер, пеши пиёда бина ҳам мобайл партагидон. Панҷ тои дига приз монд. Ҳа. Ҳалол, ҳалол. Эй! Ва дига. Асби Искандар, писари Атам Палвона аспишон. Ҳа, бой Фахор. Бой Фахор. Асп, аспи деҳи Суҷина, аспи Искандар бо номи Лидер, меҳмон писари Абдурозиқ Палвон аз ноҳияи як сол титон, як сол титон, як сол. Меҳмон бедакта бояд кумакаш. Кушед якта, мана марҳамат кушед. Бача ку той намондагӣ. 500 сомонӣ. 500 сомонӣ Ҷарҷи Палвон, писари Абдурозиқ Палвон аз деҳи аз ноҳияи Ургут партофтанд. Бо аспи Искандар. Аз номи Фаррух, писари бобои Мирзобой, 500 сомонӣ. Доди манҷа. Манҷа нестам. Меҳмони Ургутӣ, писари Абдурозиқ Палвон, инҷа биед, назди марҳамо. Назди марҳамо биед шумо. Солими ҳозира партагия Имом Палвон партофтан бо аспи акошу аспи аром дидем. Марҳамат но як чип шуд. Аз номи Зарифи писари Абдураҳим 300 сомонӣ. 300 сомонӣ. Асп, аспи Аҳрор Палвон бо бародари худамо 300 сомонӣ. Асп, аспи, аспи бой Фахор партофтагӣ, аспи Беҳрӯз Абдуллоев аз деҳаи Урмита. Палвоно, меҳмоно, ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки 1 метр, 2 метр, 3 метр ва дур партофта омада ин тумидро шукуда хондагид. Дангал дуруни Каъба мепартоед, ҳақтона ки тараф тангирид, бародаро. Чор кас омадааст, ман бинам. Ҳамон таки ҳа пасба будака пухта хӯрдоси бимегум. Правильно! Эй, Rocco! Як милион парлага одам намедонад. Сети дига приз монд. Се дона дига приз монд. Ҳайрат кунда, палвоно. Се дона дига приз монд. Кадом призе ки пеш биёд, 50 сомонӣ добавка болош ба аз номи Кароматулло аз деҳаи Қумсой. Ҳаракат кун! Ҳа, паҳлвон. Ҳаракат кун, ҳаракат кун, ҳоли приз бисёр, ҳаракат кун. Ҳаракат кун, ҳаракат кун, одат кун, оянда получи ба. Афросиёб, ғайрат кун, ғайрат кун, ғайрат кун, парто, ошад шавад, ошад шавад, парто, яка кар, яка кар, парто, ҳалол, ҳалол. Ду дони дига приз монд, ду дони дига приз. Афросиёб, биё. Э, бачо, э, бачо, яктар вистон. Афросиёб, биё. Марҳабат, марҳабат. Ду дона дига приз монд. Аз номи набири Ҳикматилло, булдозерчи Сармад, 500 сомонӣ Афросиёб гирифтан. Болош ба аз номи Кароматулло аз деҳаи Қумсой 50 сум добавка, 550 сомона гирид. Марҳамат, палвон. Асп, аспи Абдумаҷид аз деҳаи Моғиён бо номи Терминатор. Қандата хӯр, Афросиёб, ошад шавад. Болои ҳамаи призи ҳозира меомадагӣ ба 100 сум аз номи небери Қудусхуҷа Зуҳур 100 сум добавка шуд. Болои ҳамин приз ба 100 сум добавка, чизе ки бошад, болош ба 100 сум. Ду дона дига приз мон, бародаро. Болои ҳама якум приз ба 100 сомоне аз номи Зуҳурддин, писари набири акои Қудсхуҷа. Ҳа, ҳа, Гулмаҳмад, ҳа, Гулмаҳмад, ҳа, Гулмаҳмад, ҳалол, парто, ошад шавад, ошад шавад, ошад шавад. Иҷа биё, куҷо мерехтай? Гулмаҳмад, иҷа биё, иҷа биё, куҷо мери? Иҷа биё. Куҷо гум шуда гашта ки қарота номата мардако гум карод харид. Шо кадом шаги? Шо кадом шаги? Маншам гир, инишам 100 сум шам ту. Кадом шак шо? Якти дига приз мон. Шо? Ҳамашак шо. Вой мушам табаш кид. Як дона дига приз монд. Агар Ҷаъфар палвон биёрадага будааст, аз номи Шавқат гуфтаги одам аз болош ба 50 сум добавка. Аз номи Зарёб, писари Қаҳрамон. Як буз будааст, болош ба 100 сум добавкашам буд. Добавкаша гирифтед, ман бузатонам гирифт. Раҳмат. Асп аспи ки? Асп аспи Хайём аз деҳи Зиддӣ. Бо номи Карабл. Ҳа. Як какара нишон дода парто. Палвон. Як какара нишон дода парто. Болои ҳамин такаба 60 сомониш, 60 сомони падаркишам ҳаст. Ҷаъфар палвон партодага 110 сом мешавад. 50 сом аз номи Шавкат падарка буд. Ҳалол! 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 Қандата хӯр, Ҳабиб! Қандата хӯр, Ҳабиб палвон аз деҳаи Кишудак, писари Файзи палвон, набери бобои Ибодуллоҳ. Соли битагир омада. Приз. Ҳабиб палвон дар майдон ҳунарнамоӣ дорад. Як қассоб. Ҳабиб сен тайлаган 2000 рус пули, yana ustiga 60 сом тоҷик пулам бор. 2000, 2000 русича дидинҷам. 2000 русича дид. Асп аз деҳаи сои вешист, аспи Дилмурод. Такки ако ҳозир рафтозагӣ 500 сомонӣ. Аз номи писари Миршакар, номи акои Ашурбой, килишкишон варёни буд, 100 сом добавка. Ҷамъ 700 сомонӣ. Таки зай будаги 700 сомонӣ. Аз номи Кароматулло, набири Ҳайнурод 100 сомонӣ. Аз номи бача акои Ашурбой 100 сомонӣ, 700 сомон буд. Болои ҳамин ба аз номи Назар, писари Очилди Камаз, 100 сом, аз номи Имом 100 сом, аз номи холабача 100 сом, Шукрулло, аз номи Абдураҳим шашлик 50 сом. Ҷамъ 1050 сомонӣ. Ҳалол, ошад шаванд, ошад шаванд. Ошад шаванд, ошад шаванд. Ҳар дуятам қандата хӯр. Бардор. Аспи Эркин раис, аспи Ҷаҳон палон партига, аспи Эркин раис аз деҳаи Кӯктош. Бо номи Карабел рафта соли битона гирид, 700 сом анҷо аз солим гирид рафта. 700 сом дидон ин мардама. Ина Афросиёб дидон. 500 сом дида Афросиёб 500 сом дидон. Аспе ки Афросиёб парвон партофтан, аспи Аслам. Аспи Аслам Афросиёб парвон партофт. Қанди хур ошад шавад. Ошад шавад. Ҳайгид, ҳайгид, бурда пард, якта партон, якта, якта, якка партон. Худо калло айни кард. Шуд, ҳозир, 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 ҳозир. Якта така партов, соли нагӯед, соли нагӯед. Аз номи набираҳои Шоди Палвон, Самир, Сумер, Муҳаммадҷон як гӯспанд, як гӯспанд. Аз номи Назар, аз номи Имом, аз номи холабача Шукрулло, аз номи Абдураҳими шашлик 350 сомония Афросиёб палвон ҳафтанд. Бародаро, палвоно, таки ҳозира заима буда, ки аз номи набираҳои Шоди Палвон, Самир, Суннир, Муҳаммадҷон як гӯспанд. Дӯстони дига добавка шуд. Парто, қандата хӯр, қандата хӯр, ошад шавад. Як гӯспанд аз номи набираи Шоди Палвон, Самир, Сунир, Муҳаммадҷона бобош бо 200 сомония Шер Палвон гирифт. Шер Палвон чемпион. Асп, аспи Асадулло аз деҳаи Ғазза, номаш Суғдиён аз номи асп. Бародаро, ҳамдиёро, шер инҷа биё, ма шер брод инҷа. Қанда тахӯр, ошад шавад. Мана дӯстан, гӯспандам гир. Ҳамдиёрони азиз, меҳмоно, мана ин спорт чӣ хеле ки мегӯяд, қосиди сулҳ аст. Ба воситаи як кас як қишлоқа мешиносанд, ба воситаи як кас як ноҳия, як республика мешиносанд. Мана худо хоҳад, тақдир карда бошад, агар пагоҳӣ як ҳамдиёри мо Самаду Мершод, худо хоҳад, шаҳри Россия ба нияти сафари барои варзиши сангбардорӣ дорад. Ҳамин ба куллаҳом, бародаро, як фотиҳа, омин. Худоё, худовандо, худаш соғ барад, саҳат саломат биёрад, парчами Тоҷикистонро баланд бардорад. Ҷое ки бошад, ҳамеша дар паноҳи худо бошад, омади корша диҳад. Аллоҳу акбар. Така полвоно, полвоно, асп, аспи нақси сорши солим ҳозир мерафтагӣ аз номи Рабоиш Электрик Шодмон як той, як той саё парто. Аз номи писари Рабоҳи Электрик Шодмон як той, як той, як какара парто. Палвоно, ҳаракат кун, аз замин парто, пилакар замин парто, начаспо, миёна ҷобар, солим, як той. Тамошобинони муҳтарам, мана хай дидед, рӯз ба рӯз мана полвонҳои Тоҷикистон дар тамом ҷо рафта ҷои аввал гирифта истоданд. Ин ҳама аввал аз пеш ҳама барои мусоидат кардани ҷой варзишгоҳҳое, ки дар Тоҷикистон ҳаст, дар ягон ҷо нест. Ин ҳамаш чӣ мегӯед, дастгириҳои муҳтарам ҷаноб олӣ аст. Мана як фарзанди диёри Тоҷикистон, зур вай хониш ёрию Панҷакинду вай нест. Зури Тоҷикистон, зури Тоҷикистон дар тамоми дунё. Че номаш? Самаду Мершод. Соли гузашта чемпион шудаги будааст. Мана худо кунад, ки ҳама касе дуо кунад, рафта чемпион шуда биёд. Ҳамин чемпион, агар ҳамин бача, худо кунад, рафта чемпион шуда биёд. Ман худам шахсан 20 ҳазор сомон тӯҳфа метиҳам. Ҳама дуогӯйтон. Мо мардуми сарбаланди тоҷик мегӯем, қадар фахри миллӣ надорем. Месси Барселона гуфта шабо хоб намератон. Мана Месси, мана Барселона, мана чемпиони ҷаҳон. Ина дастгирӣ кардан накун. Ман рафта биёд, ман ҳамин ин гӯшома кар карда ки нома че бисёр гап задам бисёр. Барои Худо кунад ки рава чемпион шуда биёд, ман 20 ҳазор сомон аз номан тӯҳфа. Таки замин ба рафтагӣ аз номи писари Рабоҳи электрик Шодмон як асп. Аз номи Комрон нибери бобои Ғайбулло писари бобои Увай болои ҳамин 100 сум добавка шуд. Як асп 300 сомонӣ. 100 сум аз номи набери бобои Ғайбулло аз номи писари Дамир 100 суми дига добавка шуд. Як асп 400 сомонӣ. Болои ҳамин ба аз номи Анис акои бобои Қуббиддин писари Асад коргари мақомот 100 сум дига добавка шуд. Як асп 500 сомонӣ. Болои ҳамин ба аз номи шогирдои Қиёми муаллим 100 сум добавка шуд. Як асп 750 сомонӣ. Як асп 750 сомонӣ. Як ақли тайлайсан. Ko'rsatib taylaysan. Ha! Ha! Як асп 750 сомонӣ. Як асп 750 сомонӣ. Як асп 750 сомонӣ. Аз номи болои ҳамаи пулба аз номи давлати камерачӣ писараш 100 сум добавка шудагӣ. Як асп 750 сомонӣ. 100 суми дига добавка шуд. Ҳа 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 ҳалол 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 натоз. Такама нарас, биё, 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 шуд. Такама нарас. Биё. Биё, биё. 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 Даҳта сюрприз шумо кардем, якта муҳим кримаш гап не. Биё, чӣ буд солим? Дам роқо. Аспи ки Исмат? Бозиҳои пеш ки дар ёригиҳо доранд, ҳоло асп ҳоҷи Маҳкамбой бо номи ракета Исмат паҳлавон. Якта той 700 сомон пул. Исмат қарзоти дод, дода, раст шуд. 700? 1700? Сараш наомадааст. Парто, парто, така парто. Така парто, така парто. Гулназар! Солим шев. Як гузғола аз номи Нарзибой 100 ҳазори ӯзбека аз номи Абдулло набери Ҷунайдулло. Як гузғола аз номи Нарзибой 100 ҳазори ӯзбекӣ аз номи Абдулло набери Ҷунайдулло. Худои шоду палвон. Азимҷон назди марҳаба. Азимҷон хушномӯз аз он номами. Одам салом мекард, мо чой намехӯрем. Ман рӯзи якум ман Азимҷон ҷӯри мо қади Ҳакимҷон тӯй дора, худо хоҳад. Алайкум. Чӣ хел? Ҳам рӯзи якум мондем я? Дуюм якум ду бор алиш кардем. Эй, Азимҷон. Гулназар асбакро дуздӣ. Таки заима будаги аз номи Нарзибо як бузғола, аз номи Абдулло набири Ҷунайдулло худои Шоди Палвон 100 000 узбекӣ. Як бузғола 200 сомонӣ. Як бузғола 200 сомонӣ. خالقیار 200 سومانی، شادیار 100 سومانی، کم 400 سومانی. Таки заима будаги таки заима будаги як бузғола болош ба 400 сом буд, аз номи писари Ҳонис Иззатулло 100 сом добавка шуд. Як бузғола 500 сомонӣ. Як бузғола 500 сомонӣ. Ай, худо хоҳад 600 шуд. Худо хоҳад 600 шуд. Аз номи Раҳиму Амир волид баҳси хушвақт небири бои Ҳакимҷон командир 250 сом добавка шуд. Ҷамъ як бузғола 550 сомонӣ. Болои ҳамин ба аз номи Амир ҳамсирфи Далер 100 соми дига добавка шуд. Як бузғола 550 сомонӣ аз номи Акмал. Аз номи Акмал ҳамсирфи Далер. Наздик шуда биё. Таки заима будаги як бузғола 650 сомонӣ. Болоно чӣ ба ҳаракат накард, ки дон ҳамин бузғола дер шуд ё кам не? Таки заима будаги як бузғола 650 сомонӣ. Ҳа! Ҳа! Ғайрат кун! Ғайрат кун! Ғайрат кун! Парто, парто! Ҳалол! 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 Як бузғола 650 сомония Шермурод палвон аз деҳаи Ёри Пахтан. Аспи кива? Ҳама 100 000 узбек дами ту қӯши. Ҳами 650 қӯши. Бурда бурда яка кара партоед. Аз номи гаштахӯррои Шоди палвон, Асад палвон, дидор ба дидор 1500 сомонӣ. Дидор ба дидор. Асп аспи толиби чӯпон, як бузғола 650 сомона Шермурод палвон гирифтанд. Чаки ҷайма будаки? Як Купса партови. Ҳаракон! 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 Парто! Парто! Ҳало! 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 Як бузғола 650 сомония Шермула палвон аз деҳаи Ёри Пахтан. Аспи кива? Аспи ки? 100 000 рӯза сар. Ҳами 650 қӯши. Бурда бурда яка кара партоед. Аз номи гаштахӯррои Шоди палвон, Асад палвон, дидор ба дидор 1500 сомонӣ. Дидор ба дидор. Аспи толиби чӯпон, як бузғола 650 сомона Шермурод палвон гирифтанд. Ҳав! 1500 сомонӣ. Гарон! Гарон! Parto, parto! Алло, алло! Алло! Як ҷой, як ҷоя бо аспи Далер палвон танка партофт. Додари додари Далер палвон. Оянда худо қабул палвон худо қабул. Ҳозира таккие ки омадагӣ буд, аку бародара ҳамонтон дидон, аспи Далер палавон, асп бо номи Чингиз. Полвонаш Танка палавон руки Далер. Ҳама ҷӯраҳои Далер ба ҳазор раҳмат. Аз номи ҳоҷи Умар деҳаи Софиён 5 сомонӣ шуд. Қадридин асба гирифта биё, боз назди марраба Қадридин асба гирифта биё. Бурда партоед бо ҳамон солиме гаштахӯро, 1500 сомоне бурда партоед. Ҳозира солиме ки аспа Танка Парвон партов, аспи Меҳробиддин писари Мероҷиддин, той той Меҳробиддин писари Мероҷиддин. Танка Парвон партов бо аспи Далер Палавон. Шоди Палвон. Ҳад! Таги ҷар напарто, таги ҷар напарто, напарто, Алишер унҷума напарто, Алишер унҷума. Таки ҳозира замин барафто ғалтад, аз номи гаштахӯро, гаштахӯрои Шоди Палвон, дидор ба дидор 1500 сомонӣ. Ду. Асад, Асад куҷо шуд, омад? Жоқ, нафаҳмидам. Ҳоли не, оли ҳамиҷа. Таки заима будагӣ, аз номи гаштахӯрои Шоди Палвон, ҳамгаштагони Шоди Палвон, 1500 сомонӣ. Қадри Палвон, назди марраба асба биёред. Мама кане? Ки ба мо банда. Болои ҳамин ҳамгаштагоба аз номи писари Орифбой Электрик 100 сум добавка шуд, 1600 сомонӣ. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, илтимос, яктарафа истон, илтимос. Пиёдаҳои тарафи дасти чап як тарафа истедон, илтимос, ҳамотон тамо теги ҷар будига, илтимос. Таки заима будагӣ, аз номи ҳамгаштакҳои Шоди Палвон 1500 сомонӣ, аз номи Ҷовид писари Орифбой 100 сомонӣ добавка, 1600 сомонӣ. Dunu moshi ko mam gira kha. Tiru ti dunu moshi ko kon moshi. Kya sam ki? Ke sam ki? Ke sam ki dunu moni. ҳа. Бача. Ҳа. Ke sam ki? Оли, надора. Ke sam ki moni? Даша. 1600 сомонӣ, 1500 сомонӣ аз номи гаштахӯрои Шоди Палвон, ҳамгаштакошон, 100 сом аз номи Ҷовид писари Орифбой добавка шуд, 1600 сомонӣ. Ҳа, Фирӯз бахшидон, аз номи Фирӯз боз. Ҳай, фарқаши акоши не, укаши не, фарқаши пулаш. Барои нома аришкарам бо 100 сом дига добавка шуд. Файза, инҷа биё, чӣ урок диги? Инҷа биё. Қадриддин палвон назди марраба аспа китаби. Ҳа! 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 Не, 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 не! Натоз, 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 натоз намекам. Ягон чизе намекам, бародарон. Натоз, натоз. Биё дига бар, а дига бар, а дига бар, а дига бар. Натоз, натоз, натоз. Мошина айгу, мошина айгу. Мошина, мошина айгу. Бурда дига парто. Мо ҳама 1600 сомонӣ. Қадриддин, Қадриддин. Назди марраба аспа гирифта биё. Алишер бурда парто, таки шаҳр набар. Рост бурда ҳама мован бурда парто. Мо ҳамо солем. 1600 сомонӣ. 1500 сомонӣ аз номи ҳамгаштакҳои Шоди Палвон, 100 сом аз номи писари Орифбой электрик добавка, 1600 сомонӣ. Палвоно ҳаракат кунед, замина партов, начаспон, начаспон, партов, партов, партов. Як чиз ба мо мошина асп назанад, як чиз мон, як чиз. Парвона ҳаракат кун. Бура! 1600 сомонӣ палвона ҳаракат кунед. Асой буро! Соҳиби нест бачаҳои майдон. Таки займа будагӣ аз номи ҳамгаштакҳои Шоди Палвон 1500 сомонӣ, 100 сом аз номи писари Орифбой добавка шуд 1600 сомонӣ. Ҳа! Ҳа! Ҷудо кира мепартоед! Ҷудо кира мепартоед! Ҷудо кира мепартоед! Гулмаҳмад Палвон! Гулмаҳмад Палвон аз деҳаи Орифбой. Урунбек набери Бобои Расул. Я то шерик бакрин нам шерик токун. Рафтадагӣ мардак борем, боло худо ҷур адаси мардак халтид, дуяту як қишлоқ муросо кунед, муросо кунед. Ана ҳамин, ягон ҷой вай надорам. Асп аспи Исмоил аз деҳи Урмита бо номи Гитлер. Аспи дуюмаш асп аспи Ҷавоҳир. Аз номи писаракҳои Давлатбой Салимбой як гов, як гов. Таки ҳозира мерафтагӣ як гов. Аз номи писари раҳмати акои Давлатбой Салимбой як гов. Таки ҳозира мерафтагӣ аз номи писари раҳмати акои Давлатбой Салимбой як гов. Болои ҳамин ба аз номи писарои Ҳакимҷон Беҳзод ва Юсуф, Юнуси Юсуф 255 сом добавка шуд, як гов 500 сомонӣ. 100 сом аз номи худи Салимбой, як гов 600 сомонӣ. Ҳоҷи бобо, ҳоҷи бобои муҳтарам, ҳамин мардака падараш кам кам улоқ метохтанд, раҳмати Давлатбой, ин номи Салимбой. Мана ният кароз ҳамин кубга хитр бурди гап аст. Як чанда ҳамиҷа фотиҳа гирдем, ҳамиш писар худо бишукр. Ҳамин мардак агар як фотиҳа мегирем, як писара худо диҳад, ҳамиҷа ба худоға як бускиши медиҳад. Аллоҳу акбар. Мана ҳоҷи гуфтан ки номашам Шодибой монем. Аз номи Юнусу Юсуф писарои Беҳзод болои ҳамин як гов ва 500 сом добавка. Гуфтем аспи Урмита, аспи Ҷавоҳир гуфтам гохи. 500 сомӣ. Ини худи Салимбой 500 сомаш. Аз номи ҳамин солим, аз номи раҳмати худи акои Давлатбой, бас аз номи писари Салимбой як гов. Таки заима будагӣ як гов 600 сомонӣ. Эй, шоди нагир, шоди нагир турти. Аз номи устозои писари Шоди Кароматулло, писари ҳоҷи Файзулло 100 сом добавка, як гов 700 сомонӣ. Таки дуюма бурда парто. Таки дуюма бурда парто. Таки заима будагӣ як гов 700 сомонӣ, як гов 500 сомонӣ аз номи писарои Беҳзод Юнусу Юсуф, як 100 сом аз номи худи Давлат писари Салимбой. Таки дуюма бурда парто, як буз аз номи писари Файзӣ, набири Файзӣ Озарахш, як буз болош ба 100 сом. Ин куҷо баи? Болои солими небари Файзӣ ба аз номи Баҳодур писари акои Суҳроб 100 сом добавка шуд, як буз 200 сомонӣ шуд. Як буз 200 сомонӣ, таки дуюм рафтагӣ. Таки якум рафтагӣ аз номи набираҳои акои Давлатбой раҳматӣ, аз номи писари Салимбой як гов 100 сум, аз номи писарои Беҳзод Юнус, Юсуф 500 сум, аз номи як гов 600 сум шуд. Таки дуюм аз номи набири Файзи Озарахш як буд 100 сум буд, болош ба 100 сум аз номи Баҳодур писари акои Соҳроб добавка шуд, як буз 200 сомонӣ. Саломатии нағз авлод, дуруст? Болош ба монӣ. Болои Солими Файзи набири Файзи Озарахш ба 1000 рубли русӣ добавка шуд аз номи Холиёр писари Бокози ошпаз. 24-ум ба худо хоҳад бози бузкаши деҳи Ёриба навбати ҳамин йигито. О, добавка дорад, худо хоҳад. Аз номи Холиёр би. Соҳибҷашн би. Аз номи набири Файзи Озарахш як буз 100 сомонӣ, болош ба аз номи Холиёр 1000 суми русӣ қӯшӣ шуд, аз номи Баҳодур писари акои Соҳроб 100 сум қӯшӣ шуд, як буз 350 сомонӣ. Ҳа, ҳа, оварда доди ки ман намедонам, бобоҷон. Таки якум як гов аз номи писари раҳмати акои Давлатбой, болош ба 650 сомонӣ. Болои бузба аз номи писари Рустам Фарзин 100 сум дига добавка шуд, як буз 450 сомонӣ. Ҳа. Ҳалол, ҳалол. Ош аз шавад, Мавлон палвон, ош аз шавад. Асп, аспи бои Файзилло бои Ҷалол аз деҳи Боғиён, асп бо номи чӣ? Ҳа? Тери Моғиён буд. Бетери Моғиён буд, бетери Моғиён буд. Як гов 650 сомона партанд. Солим тараф текида унҷа. Солим тараф текида. Эй, мамази мана дав. Эй, як гов 650 сум буд. Бакр дутон ба мани. Натиди ва дасти ҳаққи ваёба. Ҳайгид, ҳайгид, ҳайгид. Таки займа будаги як буз 100 сомонӣ. Раҳмат, раҳмат ва 400 сом аз номи Дониёр аз деҳаи Моғиён. 400 сум, ҷамъ 800 сомонӣ. Ҳа, не, не. Таки назди маҳраба омода ғалтидагӣ 800 сомонӣ. 800 сомонӣ, 400 сум аз номи бобои Мирҳомид Мирвоҳид, 400 сум аз номи Дониёри Моғиён, 800 сум, ҷамъ 800 сомонӣ. Таки пас будагӣ як буз 450 сомонӣ. Файзи, куҷо рафти ту? Ҳамчи вақт ҳамчи чаз гирифтем. Таки назди маҳраба будагӣ 800 сомонӣ. Таки ҷалб будагӣ аз номи бобои Мирвоҳид 400 сомонӣ, аз номи Дониёр аз деҳи Моғиён 400 сомонӣ, ҷамъ 800 сомонӣ. Таки паст будагӣ аз номи набири Файзӣ Озарахш як буз 100 сомонӣ буд, болош ба добавка шуд, як буз 450 сомонӣ. Аз номи таки боло будагӣ аз 800 сомонӣ, 400 сом аз номи бобои Муроҳид, 400 сом аз номи Дониёр аз деҳаи Моғиён. Таки паст будагӣ як буз 450 сомонӣ. Болои бузи Файзия 450 сомони пулба, 50 сом аз номи Эраҷ Бизнес омад, як буз 500 сомонӣ. Ҳабиб, берга суйчим, нима qilyapsan? Bugun sani ko'rmayapmiz sani. Hayda! Ha! Ha! Гарон охе! Гарона партой ту! Ҳалол! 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 Alo. Oting nima? G'olib qayerdasan? Шуд, шуд, ва тамом. Ҳеҷ ҷои вай надорад, бошад, шавад. Як буз 500 сомонӣ. Як бузи 500 сомонӣ. Ғолиб шудакта отинима то бо аспи тӯфон ғолиб аз деҳи кишвуда партуфтан. Ҳайгид, ҳайгид, ҳайгид. Инаш раҳмат, инаш чи? Аз номи Муҳсин, Муҳсин. Ҳарқаши. Ҳарқаши марда канда партоён ҷи. Таки ҳозир рафтаги аз номи Ҳоҷи Маҳкамбой 500 сомонӣ. Аз номи писари Бақо Бахтовар болои ҳамин пули Ҳоҷи Маҳкамбой ва 100 сом добавка шуд, 600 сомонӣ. Ҳа. Вақти шунини яхши 60 сомон. Ҳа. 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 Гарода парто, гарода ҷудо кара парто. Гарода ҷудо кара парто. Гарода ҷудо кара парто. Ҳалол, ҳалол, худаш парто. Худаш парто. Афросиёб палвон. 800 сомонӣ бои Нурвоҳида Афросиёб палвон бо аспи бо аспи дасти худ гирифтам. Сулаймон вай дигар Сулаймон. Э Сулаймон 600 сомонӣ Сулаймон. Сулаймон ини ту. Сулаймон. Асп, асп. Аспе ки Афросиёб палвон партофтан асп аз ҷамоати деҳоти Ёрӣ, аспи Мансур деҳи Дашти Қозӣ 800 сомона гирифтан. Оштон шаванд. Аспе ки дуюм Сулаймон гирифта овард, аспи Асомиддин аз деҳаи Зиддӣ, асп бо номи Зивер 600 сомона гирифта. Асп аз ҷамоати деҳоти Ёрӣ деҳаи Дашти Қозӣ, аспи Мансур Бойбача, Афросиёб полвон, Кароматулла Бурҳонов, табрик. Така, паред партед, бурда паред така. Бурда партед, як тиша бурда партед. Аз номи писари Эркин Ҷаҳон 500 сомонӣ. Така якта партед, як дам гирид, калофтума шуд. Алишер, Алишер ҳам рост бурда парто. Таги ҷарба набар, таги ҷарба набар, таги ҷарба пиёда хушдо. Пиёда хушдо бардошта додош мегӯ. Таки ҳозир рафтагӣ аз номи Эркин писари 500 сомонӣ. Таки ҳозир рафтагӣ аз номи писари Эркин Ҷаҳон 500 сомонӣ. Палвон, ҳаракат кунед! Начаспон! Начаспон! Парто замина! Начаспон! Парто! Чӣ бехтара дагуни? 500 сум солим! Тагики пиши боши ҳаст! Ту такя начаспон! Парто замина! Парто! Болои ҳамин писари Эркина Солимаш ба 200 сомонӣ добавка шуд, 700 сомонӣ. Таки замина будаги 700 сомонӣ. Таки инша партофта шуд. Раҳмат. Таки ҳа. Таки якуми замина будаги аз номи писари Эркин Ҷаҳон 500 сомонӣ, болош ба аз номи ҳамакаш 200 сом хур шуд, 700 сомонӣ. Таки дуюм. Ҳа. Як какара ҷудо кара парто. Як Абсалом. Абсалом. Otni qaytarib ol. Qaytarib ol otni. Qamchilla otni, qamchilla. Qamchilla otni. Як какара ҷудо кара нишон дода мепарта каломат ки бошад. Ҳа, Абсалом. Ҳа, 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 ҳа. Ҳа, ёрдам де, ёрдам де, ёрдам де. Парто. Ҳалол. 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 200 сомона Абсалом палвон аз ноҳияи Ургут партам, аз қишлоқи Камангурон. Асп бимубориз. Аз номи Чуноқ. Қандата хур, Абсалом. Номи асп Рекорд Саман. Рак. Таки дуюм тезтар биёд, палвоно дам гирифта як қидра аспои нағза сол шавед. Оянда мешудаги солим як той. Bir toy, bitta toy. Ha. Ай гугу, ай гугу. Вай таки мерафтаги аз номи ҳаким Сирамги Эргашбой, яке аз саҳмгузорҳои калонтарини деҳа гӯем ҳам хато намекунем, як купруки 30 000 доллара сохт, 500 сомонӣ. Расти роҳ нестам. Таки дуюм ҳамин рафтаги така 500 сомонӣ. Таки дуюм рафтагӣ аз номи ҳаким сири раҳмати ҳамиги Эргашбой, яке аз саҳмгузорони деҳамон, ки мисол ки як купруки калон сохт, 500 сомонӣ. Ғайрат кун, ғайрат кун, палвон. Аз номи ҳаким ҳа ҳа. Парто, парто, ҳалол, ҳалол, ҳалол. Чӣ шуде, ҳолиси? Ане биёри. Солими шеб писари Шероз, номи бобои Зиёдулла Исмат палвон партофтан 600 сомона гирифт бо аспи Абдуҷони қассоб аз деҳаи Калхозчиён, 600 сомонӣ. Қадриддин, Қадриддин, куҷо ба ту чанд калат эълон кирд, намебӣ? Аспи ас аспи асрон нагирифта биёҷа назди марраба. Таки заима будагӣ аз номи ҳаким писари ҳамги Эргашбой, 500 сомонӣ. Таки заима будагӣ аз номи Абдуҳаким, 500 сомонӣ. Аз номи Абир аз деҳаи Хуҷағариб, 200 сомонӣ. Аз номи Ҳасан, 100 сомонӣ. Аз номи Манучер, 100 сомонӣ. Аз номи бой Тоҷмурод, 100 сомонӣ. Аз номи Қутбиддин аз деҳаи Дашти Қозӣ, 100 сомонӣ. Ҷамъулҷамъ 1100 сомонӣ. 1100 сомонӣ. 100 сом аз номи Ҳусейн добавка шуд, ҷамъ 1200 сомонӣ. Соли ба оянда мешудаги йигито, палвоно, як той. Бошикар, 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 бошикар. Ҳа, ҳа, ҳа. Ошад шавад, ошад шавад. Ана 1200 сомонӣ. Абдуҳакима решиш накунед. Абдуҳаким дохи Исмат палвон аз деҳаи Ёрӣ бо аспи Бобои Халил гирифтанд. 1200 сомонӣ. Аба. Соли ҳозир мерафта ки як той ҳаги як той болош ба вай дорад, добавка дорад. Яке ҳозир мерафта ки як той, таки ҳозир рафтаст ки як той болош ба аз номи Субҳони оригинал, аз номи Бобои Муродқул ҳам адаши худам 200 сомонӣ, аз номи Кароматулло аз деҳаи Ҷонбулоқ 100 сомонӣ, ҷамъ як той 300 сомонӣ. Солими ҳозир рафтозаги аз номи Абдуразоқи раис як той, аз номи Бобои Муродқул писари Субҳори оригинал 200 сум, аз номи Кароматулло аз деҳаи Ҷонбулоқ 100 сум, як той 300 сум. Салом кани. Болои ҳамин тойба аз номи Ҳокимбой Билол 150 сум добавка шуд, як той 450 сомонӣ. Таки замин буда ки аз номи довари писари Абдуразоқи раис як той болош ба 450 сомонӣ. А! احرم. Болои тойба аз номи бои Муродқул писари оригинал 200 сомон, аз номи Кароматилло 150 сомон, аз номи нибири Ҳокимбой 150 сомон. А, якка кара, якка кара, якка кара парто. Нашуд, нашуд, нашуд. Такка каш нетон, такка кашо шуд, такка каш нашуд, нашуд, намешавад. Такка каш натон, наметиям, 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 намешавад. Золим а дигар айда такка бор кун, такка бор кун. Наметиям, на Исмат наме, ягон кас намегирад. Такка бор мошин, такка ба биё тез. Ҳай кун, эй Ситон, илтимос. Шуд, шуд, тамом. Ман чор мошин такка ба биё. Ту чӣ хел мошин? Ҳай кун. Ана мана ука дидем мошин рисконата. Ҳайгу такки рафта истодагӣ аз номи довари писари Абдуразоқи раис як той 500 сомонӣ. Чилбуртоз шудан дар кор не. Омана ришта диди ку шуд, рафт берун, парофтими. мешавад. Ҳай гӯед, эй, лаби ва бинависитон. Эй, эй, бачаҳо, якта илтимос. Эй, бародаро, як тараф ситон. Эй, кордор нашав, эй, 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 Беҳзод, кордор. Не, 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 ман худам рафтирам, таки замима буда, ки аз номи довари писари Абдуразоқи раис як той болош ва 500 сомонӣ. Ҳаракат кун, полвону. Аз номи бобои, боз аз номи бобои Фаттоҳи писари Раҳмат. Ҳа, ҳа. Чап. Ондузги солим, як той 800 сомонӣ, як той 800 сомонӣ. Ягон чиза дорам. Ягон чиза дорам. Дорду бояд қурч бошад. Не, не, не. Таки замима буда, ки аз номи довар писари Абдураззоқ як той, аз номи бобои Муродқул писари Субҳон оригинал 400 сум, аз номи бо кимча Ҷамулҷам як той 800 сомонӣ. یالا خام بزیان چوری دایی. Така бурда парти. Така бурда парти. Бурда заиба мобайл бурда парти. Эл. Така. Эй, такир Абдузагӣ аз номи Фаррух писари Ҳоҷи Червон 200 сум, аз номи набири Ҳасби Усмонбек 200 сум, 400 сум. Таки дуюм рафтаги 400 сомонӣ. Ҳа! Як той 800 сомонӣ. Ҳа! Ҳа! Напарто, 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 напарто. Таки боло назди маҳраба омода ғалтидагӣ як асп 800 сомонӣ, таки паст будагӣ 400 сомонӣ, 200 сомонӣ аз номи Фаррухи писари Ҳоҷи Червон, 200 сомонӣ аз номи Усмонбек набири Ҳасбӣ. Аз номи набири Ҳасбиддин Усмонбек 300 сом, сомонӣ добавка шуд, 500 сомонӣ. Таки паст будагӣ 500 сомонӣ. Таки пастанги 500 сум. Ҳа! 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 Бошад шумо, бошад шумо. Ҳалол! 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 Той! Той, той, той. Як той 800 сомонӣ. Аспи Ҷаҳонгир аз номи шумо. Ивон Палвон Палтан, раҳмат. Номи аз Спартак. Той гирифта, той гирифта. Той гирифта. Таки пасанги, таки пасанги 500 сомонӣ. Мошин би Алишер, Алишер мошин нагир битон. Номи Ҳоҷи Нусратулло 100 сомонӣ, аз номи Шавқатҷон як гӯспанд. Таки омдаистодаги дар майдон Иззат Паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳад даста қанната хур Иззат Паҳлавон оша шавад. Иззат Палвон аз деҳаи Ёрӣ барраҷони худо дард занад, дард гирад амакат, дарди қадар занад амакат. Бо аспи Ҳоҷи Холмаҳмад аз деҳаи Қизилҷар бо Сибиряк 500 сомона пафтан. Пул аввал гирифтам. 500 сомония Иззатулло Паҳлвон бо аспи Ҳоҷи Холмаҳмад аз деҳаи Қизилҷар партофтанд бо номи Сибиряк. Таки замин рафтози ғалтидагӣ аз номи Шавқат як гӯспанд, аз номи Ҳоҷи Нусратилло 100 сомонӣ. Шодӣ. Ман мошина кира биё. Таки замин ба будаги аз номи Ҳоҷи Нусратулло 100 сомонӣ, аз номи Шавқатҷон як гӯспанд. Ҳаракат кун, палвоно, чи даст аз сусшуд ми? Ҳа, палвоно. Аз номи Ҳайдари писари бои Ҳаид 100 сомонӣ дига қӯшид, як гӯспанд 200 сомонӣ. Ҳа! Як гӯспанд 200 сомонӣ. Агар Ҷаъфар биёрад дига 100 сомонӣ дига добавка ва подаркиш аст, як гӯспанд 300 сомонӣ мешавад. Таки ҳозир рафтига бурда парто, рост мобайн бурда парто. Мобайн ба 100 доллар. Таки мобайн рафтасиги 100 доллар. Аз номи Шарифмуроди Шомурод. Таки ҳозири рафтонсагӣ аз номи писари Шарифмурод бои Шомурод 100 доллар. Таки якум рафтагӣ аз номи Шавқат як гӯспанд, аз номи Ҳоҷи Нусратулло 100 сум болош ба. Аз номи Башибои Ҳаид Ҳайдар 100 сум, ҷамъ як гӯспанд 200 сомонӣ. Ҳа! 200 сомонӣ. Ҷудо кара парто, ҷудо кара, ҷудо кара парто, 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 парто. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Қандата хӯр. Асп, аспи Амрило аз Моғиён, Мавлон палвон партофтан, Имом палвон, як гӯсфанд 200 сомонӣ. Ко хушомад. Бача гуфтасам, бача. $100, $100 аз номи писари боиш, боиш, писари Шомурод, $100, $100, $100. Ҳа, ҳа. Ҳалол. Касе ки биёяд, 200 сомон. Амин. Касе ки биёяд, ҳалол, 200 сомоне. Шер палвон гирифтор. Асп, аспи Зубайдулло, Шер палвон, 100 доллар гирифтон. Чокар даст аз расид дохил. Ҳамина ту канда боша ки маркаб ҳамин аст. Ҳаётам ҳам аз тор вай накардам, тоза мегам. Касе ки биёрад, 200 сомон ҳамин сол. Ҳамин таки назди марра будаги, як бузғола болош 200 сомоне. Таки назди марра будаги, як бузғола 200 сомоне. Аз номи қаҳрамон, писари қаҳрамон Комёб, як буз болош 200 сомонӣ. Ҳайгу бачака, як буз 200 сомонӣ. Асп, аспе ки Имом палвон партофтанд, аспи Шарафҷон аз деҳаи Моғиён бо тахаллуси Ало Поча, як той 800 сомона гирифтанд. Таки назди марра будаги, як буз 200 сомонӣ. Таки рафтаги, таки ҳозир рафтаги мошин ба аз номи бобои Мирбобо як гов. Таки пас рафтаги, як гов болош бе 200 сомоне аз номи бобои Мирбобо, писари бобои Мирзои раис. Таки назди марра будаги, як буз 200 сомоне. Таки рафтозагӣ аз номи Фотиҳҷони Мирбобо, як гов 200 сомонӣ. Таки таки назди марра будаги, як буз болош 200 сомонӣ. Таки пас будаги, аз номи бобои Мирбобо, писари бобои Мирзо, як гов 200 сомонӣ. Таки поён ро, як гов 200 сомон. Як Таки пас будагӣ аз номи бобои Мирбобо як гов 200 сомонӣ. Таки назди марра будагӣ як буз 200 сомонӣ. Шодӣ. Алишер палвон коргани коргани малоҳ марҳабат карда. Нагарон охе, мардак бошед, мардак бошед, тӯйкаш. Ҳа, қомат тарзана. Ҳалол, қанда тахӯр. Як гов 200 сомона бо Иззат палвон бо аспи сибирия ки ҳоҷи Холмаҳмади Қизилҷар гирифт. Қанда тахӯр, қанда тахӯр. Ана ҳамихел нишон дод, нишон дод партов. Як гов болош 200 сомона ини пои Мирбобо писари Мирзо Раиса. Иззат палвон аз деҳаи Ёрӣ бо аспи ҳоҷи Холмаҳмад аз деҳаи Қизилҷар гирифт бо номи Сибирия. Қанда нахӯр. Ана ҳамихел нишон дода партов. Комил палвон аз деҳаи Суҷина назди марра марҳамат кунед. Ҳа, Комил палвон келин, қани бияққа келин. Асп бо номи Шамол Отабек палвон Суҷинадан тайлады. Ошинgiz bo'lsin, Solim Mirzoyev. Moshina biyor, moshina biyor. Moshina biyor. Як буз 200 сомон назди марра будад. Асп, аспи Отаҷон бо номи Шамол Отабек палвон партофтанд. Ҳа, ҳа, ҳа. 500 сомония Сарафроз палвон писари Бахмад палвон партофт. Асп, аспи ҳоҷи Бахмад ракета ёрӣ. Қанда тахӯр 500. Таки, таки назди барра будагӣ. Ҳа, ҷо гирдам. Дамир, Дамир. Ай бача бигӯ ҷанҷоли мо хором дард аз мо. Нишон дода парто, нишон дода парто. Кадома ки набошӣ парто, парто, парто. Ҳалол. Давлат палвон аз деҳаи Урмитан писари бобои Собир набирӣ бобои Нусратшоҳ. Як буз 200 сомона партов. 200 сомона пул, 200 сомона. Асп, аспи худи бобои Собир бо номи медальон. 200 сомона ти. Дош 200 сомон чӣ бояд мекунӣ ти? Се сол буда эло кунӣ хонтакан. Давай нагурафта. 200 сомон чӣ бояд мекунӣ? Се соат буда гуфта хурдем як буз 200 сомон гуфтам. Шуди. Ҳа, чӣ шуд? Ҳам якта той мон тамом. Ман фарқ кардем, ҳам якта мон. Якта той мон тамом, тамом дидем. Мама Зимон. Алишер, ҳамеша доштаисту вай така биёд бар дошт як ҷо мепартем. Така ҳозир. Така нест унҷа бизанем ба. Ҳана унҷа одамон ку. Ёшамзими палвоно, меҳмоно, асп аспата соршав як той. Аз номи Шер палвон, писари Давлат палвон як той. Займа бурда парто, займа, меҳмоно, пиёдаҳо як тараф истед. Пиёдаҳо як тараф истед. Меҳмоно, пиёдаҳо, як телефон гумшудагӣ. Падаркиш ҳаст, касе ки ёфта бошад муроҷиат кунад марҳабо. Як той. Як той аз номи Шер палвон. Болои ҳамин той ба 200 сомон аз номи Иброҳим писари Зиёдилло. Як той 200 сомон. Таки ҳозир рафт замин махаласӣ як той 200 сомонӣ палвоно асп аспи худ доштанд аз номи Шер паҳлавон ҳозир 100 доллара пафтон нибири Давлат паҳлавон як қасам, як қасам. Як той болош ба 200 сомонӣ. Чӣ? Чӣ монад? Чӣ монад? Чӣ? Таки замин будагӣ аз номи Шер паҳлавон як той 200 сомонӣ бо касаба як той воридот шуд аз номи набираҳои ҳоҷи Уктонбой писари бой Нарзи Рамазон. Ҳа, палвоно ҳаракат кунед. Така қолди. Э, бародаро, садақибтаристон кор охир шуд. Ҳамақта хурсандӣ кардем. Ҳазор раҳмат ҳамотон бод. Як той болош 200 сомонӣ. Як той аз номи Шер палвон болош ба 200 сомонӣ. Ҳа! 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 Лаҷоба гирифта мешудааст ку? Ҳа! Як той 200 сомонӣ. Як той 200 сомонӣ. Як той 200 сомонӣ. Як той 200 сомонӣ. Ҳалол. Ошитон шавад. Раҳмат омадаготон, ҳазор раҳмат. Асп, аспи ҷаҳон аз деҳаи Сор, Исмат палвон. Номи асп Лексус. Шодӣ. Бародаро, меҳмоно, аз роҳи дуру наздик омадитон, албатта, кам мешад, камбуд мешад, ошибка мешад. Ҳамотома узр мебахшитон, роҳи сафед ҳамотома. Рафиқон, меҳмон.